салом алейкум, хуш омадед ба канали ман дар ютуб. Умедворам хуб ҳастед, сиҳат саломат ҳастед. Баъдан баъзе навигариҳои муҳим дорам дар Федератсияи Русия. Метавонед видеоро аз аввал то охир бо диққат гӯш кунед ва мефаҳмед ва саволҳо бошад дар поёни комментария нависед. Вақт шавад ман ба шумо ҷавоб медиҳам. ғайри ин гуфтаниам ки аксарияти инсонҳо савол медиҳад дар бораи хизмати ҳарбӣ, дар бораи пасобия пенсия. хоҳиш мекунам видеоҳои пештарро бинед. ман дар видео пурра гуфта шудааст. метавонед аз ҳамон видео истифода баред, чунки канали ман аз 400 зиёд видео дорад. ҳамааш анами саволҳои шумо дар ҷавоб ҳаст. хоҳиш мекунам бинед ва ман саволҳои такрорӣ ба ҷавоб намедиҳам, чунки вақт имконият намедиҳад. ғайри ин гуфтаниам ки масалан нафароне ки моҳ зиёд мешавад, ҳатто аз моҳ зиёд мешавад, дар бораи Масҷидулақсо ба ман саволҳои зиёд мешавад ки як видео кунам. узри зиёд, бемалол узри зиёд бахшиш мепурсам аз шумо ки ман ваъда додам ба шумо ба ман навистед дар ватсапам, дар комментариҳоам зиёди шумо ки дар бораи Масҷидулақсо ман видео кунам. Масҷидулақсо ин дар ҷои сеюм аст баъди Макка Мадина. аввал Макка аст, Мадина аст, сеюм Масҷидулақсо аст. ман ба он ҷо зиёрат рафта будам. видеоҳо дорам, дар ҳамин канали худам мондаам. аммо баъзе инсонҳо мехоҳанд ки зиёдтар тасаввурот дошта бошанд, чӣ гуна рафтан, ба чӣ хел рафтанро онҳо донанд, чунки онҳо шароит надоранд, маблағи кам доранд ки ба воситаи ширкату компания раванд. барои ҳамин мехоҳанд худошон раванд, яъне арзонтар ғалтад. барои ҳамин узри зиёд, бахшиши зиёд. ман ҳатман видео тайёр дорам. дар видеои мумкин оянда ҳатман кӯшиш мекунам ки ба рӯзои наздик ҳамин видео дар бораи Масҷидулақсо пурратар ба шумо ба забони тоҷикӣ пешниҳод кунам. чӣ гуна рафтан дар кор, чӣ гуна расход мешавад, чӣ хел рафтан дар кор, кадом ҳуҷҷатҳо лозим, ҳамаашро ман ба шумо мефаҳмонам. ин як савоби калон ба ман мерасад ва банда ба шумо ҳам низ савоб мерасад ки инқадар исломпарасте, инқадар ҷойҳои муқаддасе ки худованд он ҷойҳоро дӯст дошту пайғамбарони зиёд дар он ҷо зиндагӣ карданду умр ба сар бурданду ҷангиданду ана ҳамон масалан ҷойҳоро ман дидам ва зиёрат кардам ва шумо низ он ҷойҳоро дӯст медоред ва мехоҳед равед. мошоалло ба худо хеле ҳам хурсанд мешавам ки нафароне ки дар фикри пулу молу чизу чорани дар фикре ки якҷо равем ҷойҳои муқаддасро, ҷойҳое ки худованд дӯст дошт, ҷойҳое ки пайғамбарони он зиндагӣ кардан дидан мехоҳед. мошоалло ба худо ман бениҳоят фахр мекунам ки чунин ҳамватанону ҳамзабонон дорам. мошоалло. баъдан ҳаминро гуфтаниам ки аксарияти инсонҳо савол медиҳанд. бисёри зиёд занҳо, модарҳо, баъзе модарҳо аз рӯи фарзанд бисёр ба ман мегӯянд ки видео кун, аз фарзандон ҷабр диданд. баъзе модарон аз келинҳои золим бисёр ҷабр диданд. баъзе келинҳо аз тарафи хуштуманҳо ҷабр мебинанд, аз тарафи қайсингилҳо ҷабр мебинанд. зиёд саволҳо шудааст дар бораи зиндагии рӯзҳои охир. бениҳоят зиёд савол шуда истодааст ва хоҳиш мекунам дар видеоҳо ман эълон кунам, фаҳмонам дар бораи ҳамон саволҳои онҳо ягон роҳе бошад мушкилие ҳал шавад, ягон қонуне бошад, ягон роҳе бошад ки яъне ки ҳамон проблемаҳо ҳал шавад. чӣ кор бояд кард? аксарияти инсонҳо ба ман чунин саволҳои оилавӣ медиҳанд. ман ҳатман вақт шавад дар асоси қонун, дар асоси кодекси оила ба шумо ҳатман видео карда пешниҳод мекунам. шумо пайгирӣ кунед ва нафароне ки подписчики ман ҳастед, видеое ки ман баромад автоматически ба шумо меравад ва шумо видеоро вақте дидед падилиса кунед ба дигарон равад ва падилиса кунед, лайк гузоред то ки дар саҳифаҳои ютуб зиёд шавад ва дигар ҳамватанони мо аз проблемаҳои худ халос шаванд. ин як садақаи ҷория ҳам ба шумо мешавад, ҳам ба ман мешавад. баъдан гуфтаниам ки ба густума пешниҳод шудааст ки нафароне ки аз 30 000 кам маош ё даромад доранд, агар бизнесменам бошанд, аз онҳо налог ситонида нашавад. ин ҳатман лоиҳа аст ва рӯзе фармо ба имзо мерасад. вақте ба имзо расид, хабар ёфтед, марҳамат ба налоги ҷои зист муроҷиат кунед, барои шумо беҳбудӣ мешавад. баъдан бо нафар дар Минтруд вазорати меҳнат қоидаро пешниҳод кардааст ки аз соли 2024 шаҳрвандони Русия метавонанд ариза пешниҳод кунанд ба воситаи госуслуг соцконтракт банданд. дар он соцконтракт яъне нафарони бизнес агар машғул бошанд 350 000 рубл дода мешавад ва нафароне ки хоҷагидорӣ доранд 200 000 рубл дода мешавад. фақат ин саволҳои дигарро ба социални защита тиҳед, ба ман натиҳед. хоҳиш мекунам ман кӯтоҳакак ба шумо фаҳмодам. аз соли 2024 ба воситаи госуслуги ариза додан дар бораи соцконтракт. фақат агар чизеро нафаҳмидед, хоҳиш мекунам социални защита муроҷиат кунед ё социални защита масалан ба воситаи госуслуг ариза супоред. баъд дар асоси ариза ҷавоб мегиред.
ғайри ин ба госдума пешниҳод шудааст ки муҳоҷироне ки ба русия меоянд оилаҳои худро наёранд, фарзандони худро наёранд, чунки инҷо меоранд фарзандони онҳо умумазабони русиро намедонанд, регистратсия надоранд, дар кӯчаҳо сарсону саргардонанд, ба саддиқ боғча мактаб гирифта намешаванд, яъне тасаввурот надоранд. Аксарияти онҳо хонашинанд, дар регистратсия нестанд, дар қайд нестанд, яъне ки халал мерасонанд ба нафароне ки дар зиндагӣ, дар ҳамсоягӣ, дар кӯчаҳо, дар роҳҳо, яъне ки мумкин ҳаминро ба назар гирифта пешниҳод доранд ки ҳамин беҳуҷҷат нелегал на омадани оилаҳои муҳоҷирон дар ҳамин Русия, яъне ки бояд нашавад, чунки ин ҷо меоӣ бояд регистратсия дошта бошӣ қонунан, бояд ки патент дошта бошӣ, бояд ки масалан забони русиро дона фарзандаш дар садиқ мактаб рафта, масалан ҳам садиқ ҳам мактаб равад. Вақте забонро намедонад, барои ҳамун васпитателам муаллимам душвор мешавад. Барои ҳамин пешниҳод шудааст ба госдума. Акуни қабул мешавад ё не, ин номаълум аст, аммо пешниҳод шудааст. Забонро омӯхтан лозим ба фарзандон. Вақте ки ба Русия зиндагонӣ кардан меояд, ҳатман омӯхтан дар кор. Баъдан дар асоси қонун регистратсия доштан лозим. ғайри ин саволҳо зиёд аст. Ман гуфтам дар бораи оиладорӣ, дар бораи Масҷидулақсо зиёд саволҳо ба ман шудааст. Ҳамашро нависта мондам. Вақт шавад як ба як видео када ба шумо пешниҳод мекунам. подписчикои муҳтарам, вақте ки видеоҳои манро мебинед, лайк гузоред, чунки ман медонам ки аксарияти инсонҳо аз рӯи видеоҳои ман чӣ қадар ба пеш рафтанд, чӣ қадар проблемаҳои худшон ҳал шуд. Вақте проблема шумо доштед ҳал шуд, дигарон ҳам проблема доранд. Фикри дигаронро кунед, яъне ки бахилӣ накунед, бадӣ накунед. Дар ин дунёи дурӯза бахилӣ, бадӣ фоида надорад. Мо ҳама меҳмонем дар ин дунё. Фақат кори нек кунед. Ин як кори нек як садақа мешавад. Ин дар дафтари аъмоли шумо навишта мешавад. вақте як чизи некро дидӣ, ба худ фоидаашро дидӣ, онро падилица кун, то ки дигарам фоидаашро бинад. ё ки лайк гузор дар саҳифаи YouTube паҳн ки шуд, бо дигар кас мебинад, аз он истифода мебарад. Чунки аксарият инсонҳо дар саҳифаи YouTube медароянд, нохост яке дар видеои ман меғалтанд. баъд телефони манро аз рӯи экран ёфта занг мезананд: апа, мо нав канали шуморо ёфтем, мо нав видеои шуморо дидем, мо анам хел проблемаи вазнин дорем, мо чӣ кор кунем? Дарав савол медиҳам, ман ба онҳо ба забони тоҷикӣ сода карда мефаҳмонам. Дидед ки ҳазорҳо инсонҳо яъне проблема доранд дар зиндагӣ, шахсияти без проблема нест, гуфти Русов. барои ҳамин хоҳиш мекунам ба дигарон фиристонед. дар амони Аллоҳ бошед. Бо шумо буд Хушинос.